ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ мехоҳад ки аз границаи қазоқистон бигзара марамат ба ширкати баҳром занг занед. бисёр одами боваринок ҳастанд ака. ба шумо роҳи сафед худованд нигаҳбон. бале бо мошинои люкс шуморо бурда меоранд. диланги приёмиё додум та инам боло иша медонам ё медоня ирӯз я приёмино аҳа бозам боша рост ҳоп рафтем ич халимаша амхибика инаха ба ҳоп анамхе дасти кумура месте як ду се рафтем сабзи наранг омада ҷон ҷон оташакте мери дар ҷону ме банака и чӣ фоида дора охи чӣ фоида дора ҳамин рақибта ку саперикта ҳамин хемекани ку балоу шашон хо мебинӣ ҳоп рафтем як ду се сабзи наранг омада иманижа гиря кесарка ку чока габза من بچه قشلاقی بالای کو هم غم دادن من هم زدن من ҳам ғам додан ҳам задан та оли ваён намедона ки ту хаҳари саъдӣ чорни поезддорӣ ба фикр ки наму камолиддинай ман медонам навай россия омада буд ку анамуай чанд бор ма дидаста буд ки анамира ғам додаста буд ма гуфтум мегуму таёдум бурума биё рафтем исо рафтем десу наё айдимона ная ака не рафтем гӯш кун сунат ту ай кӯча бара ай тараф ман ай поёни кӯча мерам ҳамин ним саат пас ҳамҷо мо мехӯрем ҳамин чанд нафар реқа биди ку ҳамҷо меёрем муртини мезанем шуна шад ака шид тамом айдаме коршо рафтем давай аз кардан шуда мурду қабила натонистум чоне ака мамода боша оли мара ҷанг мекуна охи бехубтараш зангиш бизанам пешакӣ бо хуб мешава ака ягодша қапидӣ чатша 27таша обиги биёшон охи охи намемонад ман зана о чӯ иҷишишти обара таваллуд ку آخی دختر گفت که 8 ماهه گفت یه ماه دیگه مونده я моҳи дигар монда охи ин мара 7 моҳа таваллуд кардагиам ки бо 8 моҳа гуфта гашти я моҳи дигар аксуна чихе на асос аки сонати ҳамсоя саадиҷон сози саломатиёт хубай чӣ мекунед дар иҷа рости гап аки сонаҷон сози на саломатиёт хубай сози янга саломатиёт хубай маназар ҳамин янгит родом овардем ӯ мо оварда буди янгама ку ӯ мо овардем рост мегӣ духтур гуфт ки 7 моҳая ин мо овардем бо мега 8 моҳа моҳи диги бие хаягане куҷо рафтаси ака маза нест я гуфтум ҳами биём ку ягон дору ҳами чӣ боша бихӯрам ки ҳами абизболи ӯши ҳами дард ма ҳис накунам я шиша арақ бизан соз мешӣ ту мазоқ кардеси чико кардеси бача мара тамоми ҷон сӯхтеса дард кеса мегум ягон ҳавда сахттараш боша ки дард ма ҳис накунам хагине ду шиша бизан